вақте пайи кори кӯчаробӣ мерафтед, дар оилаи шумо бештар аз ҳама кӣ розӣ буд ва кӣ розӣ набуд, ки шумо ин корро интихоб кунед? من پیش از راهروبی از روی اختصاص خودم در مغازه کار میکردم. چی بود اختصاصتون؟ ҳар як насл худро қурбони давр, шароит ва замон меҳисобад. ҳамеша насли калонсол аз худ ҷавону хурдсолтарҳоро ба камсаводию бетарбиягӣ ва чандин гуноҳи дигар айбдор мекунанд. ва бо гузашти чандин сол ҳанӯзам ин мушкилу масъала аз миён нарафтааст ва дар ҷомеаи мо низ рӯшан ба назар мерасад. баҳси сину сол, ихтилофи назарҳо ва аз қабили инҳо. дуруд, бо шумо ҳастам рӯзноманигор Далери Момалӣ, подкастёри лоиҳаи Зира медиа ва ин фасли навбатии нашри подкасти моро бишнав аст. дар фасли дуюми подкасти моро бишнав мо оиди ҳамдигарфаҳмӣ миёни наслҳо бо худи насли ҷавон, насли калонсол ва мутахассисони соҳати гуногун суҳбат хоҳем кард, то онҳо якдигарро шунаванд ва барои ҳамдигарфаҳмии якдигар омода бошем. дар нашри навбатии подкасти мо Гулҷаҳон Камолзода, роҳруб, модари як фарзанди 20 сола иштирок доранд. мақсади даъвати Гулҷаҳонбону барои суҳбат дар он аст ки ӯ дар кӯчаҳои шаҳри Душанбе дар вақту соати гуногун машғули тозакорӣ аст ва дақиқан шоҳиди чандин воқеаву ҳодисаҳои бархурди наслҳо дар хиёбонҳои шаҳр шудааст. чаро Гулҷаҳон дунболи касбу кори дигар нарафт? оё ӯ аз ин кораш ифтихор дорад ё шояд шарм менамояд? дар кӯча нисбати кори онҳо наслҳои гуногун чӣ гуна бархурд мекунанд? ба ин ва дигар суолҳо дар нашри навбатии подкасти мо посух хоҳед гирифт. бори дигар хуш омадед ва аввалтар аз ҳама мехостам ки Гулҷаҳон, аввалтар аз ҳама дар бораи ин бигӯед ки вақте пайи кори кӯчаробӣ мерафтед, дар оилаи шумо бештар аз ҳама кӣ розӣ буд ва кӣ розӣ набуд, ки шумо ин корро интихоб кунед? سلامت باشد. وقتی که من پیش از راهروبی از روی اختصاص خودم در مغازه کار میکردم. چی بود اختصاصتون؟ اختصاصم مالشناسی، مالهای خوراکواری. چند سال در مغازه کار کرده بودم و از بس که معاش کم بود بعد مجبور شدم به اپم که راهروبی کار میکرد و من تکلیف کرد و من همین کار رو وظیفه رو انتخاب کردم. در اویلا کی روزی بود کی روزی نبود؟ در یک اویلا با فرزندای پدر زندگی میکنم. در یک اولی اپم به من مسئولیت داده بود و من رفتم خیلی کسی نمیگفت همه روزی بود. امروز که سطح معاشه که بالا رفته است، چرا همچون مالشناس پس در مغازه کار نمیکنید؟ اون وقتا کامپیوتر ما نخونده بودیم، از همه وقت با کامپیوتر سر و کار میکنم. من که خواندگی نبودم، برای همین هم بعد معاش ها کم است، برای من نخواستم. بعد جوابگری بسیار دارد، من دیگر مونده شده بودم، نخواستم و این کسب خودم کار کنم. مناسبت فرزندتون و دوستان او با کسب و کار شما چگونه است؟ خیلی خوب است. اونها پسر من هیچ کار وای ندارد. مثلا بوری نشد است که پسر آمده گفته باشد که جوره های من مثلا میگن که بچه مادر شما راهروبه است فلان، این حرف نبود در اویله شما یکم وقت؟ نه نبود. نه. و شما پسرتون با پول راهروبی میخونونید؟ بله، من همین وقتی که من سال 2018 به این کار سر کردم و اونجا و همون سال صنف 11 میخوام. بعد سال دیگه 2019 مکتب میارن رو خط کرد برای داخل شدن. اون میخواست که به شهر روسیه داخل شود و همین خیلی هم شد. بعد من مجبور شدم، مبلغ بسیار در کار بود، نداشتم و دو طرفه هم اون وقت من راهروبی کار میکردم. بعد هم بعد نصف روزی با هم کار پیشینه هم در مغازه با همون راهبری همون مغازه من گفته بودم خیلی همین شرایطم را کس وای کرد. راضی شدم. بعد دو طرفه من کار کردم 1 سال. من کمی مبلغ جمع کردم. بعد
писарамро ба Русия равон кардам. Баъд ҳамонҷо ҳозир хонда истодааст. чӣ мехонад? ӯ ҳозир дар шаҳри Кемерово донишгоҳи давлатӣ Кемерово аз рӯи ихтисос чӣ мешавад Насиб? муаллими физика. муаллими физик. ҳоли худашро таъмин мекунад, дигар аз шумо маблағ намепурсад? ҳозир на як ним сол шуд кор карда истодааст. Ягон вақт кор мекунад, як ҳафтада 2 бор 3 бор кор мекунад. нонпули худашро меёбад. Ягон вақт мешавад ки бепул мемонад, ман занг мезанам, бо пул равон мекунам. фарзандатон аз ин коре ки шумо мекунед, яъне кӯчаробӣ, мефахрад ё ки ягон вақт шармам кардааст? Не. ман мебинам ки бисёре аз модарҳо ҳамроҳшон бачаҳошонро гирифта ба кӯча мероянд ва ба кораи онҳо ёрдам мекунанд. бачаи шумо гӯгӯ кӯмак мекард? бале, писари ман вақте ки ман амо 2 сол пеш пӯи ростам зонуям хело ғам медод, дарманд шуд. Наметавонистам ҳамон вақтҳо ман мелангидам, бисёр азоб дод поям. Наметавонистам ба кор рафтам. Писари ман ба ҷои ман шабона ки кори мо буд, мерафт, роҳро меруфт, ёрдам медод. бо ман яхе вақт мерафт, ёрдам медод. дар масъалаи оиладорӣ ва фарзандхонондан падараш кӯмак намекунад? На, падари писари ман 3 сола буд ки ман ҷудо шуда будам. Бисёр маро азоб дода буд, ман нахостам бо ӯ зиндагӣ кардан. Писарам 3 сола буд, баромадам, ҷудо шудам. ва то 15 сол зиёд ман писарамро худам калон кардам ва ӯ ягон бор ёрдам надодааст. ман чандин бор вақте ки писарам дохил шуд, ман гуфтам ки писарама рав гап зан ки ёрдам тият. ва ӯ чандин бор рафт, фақат ӯ падараш фақат ваъда дод, ягон бор ёрдам надод. То ҳозира ва гуфт ки ман оли пул равон мекунам. Мана 2 сол зиёд шудааст ки писари ман дар шаҳри Русия мехонад, таҳсил мекунад, зиндагӣ дорад. Ягон бор наомадааст, ёрдам надодааст. муносибати меҳмонон ва сокинони шаҳр нисбати кори шумо дар кӯчаҳо чӣ гуна аст? ҳастанд шахсоне ҳастанд ки қадр мекунанд кори моро. шахсон ҷавоно ҳастанд бисёраш ки бисёр партоҳоро дар ҳар ҷо мепартоянд. чандин бор ба наздикӣ мушоҳида кардам ки 2 наврас аз мактаб меомаданд, дар дасташон коғаз печи ҳами картошкаи қоқ мегӯянд ба истилоҳи тоҷикӣ. бале. баъд ман медонистам ки оли амо коғазҳоро чинда мерафтем. гуфтам ки напартоен, коғазҳоятонро напартоен, қалан дар ҷӯйбор партоен, роҳ напартоен, мо чинда истодаем. камтар пештар рафтам, вай он тарафи ра рафтам, гирифтам парсодан суд. баъд ман фикр кардам дод задан, ҷанг кардан, гурехтан рафтан. ҳастанд ҷавоно ки бай намекунанд, ба тозагӣ риоя намекунанд. калонсоло чӣ? калонсола хеле бисёртар ҳамин наврасҳо ҷавоно ҳастанд, тозагиро риоя намекунанд. шумо дар кӯчаҳо боре шоҳиди ягон муносибати дағалонаи одамони синни соли гуногун шудед? бале, бисёр дидам, шоҳиди ҳамин воқеаҳо шуда ки як бор аз мо ин тарафи роҳро меруфтем, он тарафи роҳ як мошин манъ кард, як ҷавон духтарро баровард, хело дар роҳ зад, боз даровард даруни мошин, ҳамхел рафтан. бисёр ҳодисаҳо шудагӣ аст. як бор як ҷавон духтари дигарро дидам, шабона меруфтам ҳамон минтақаи худамро, пойлуч гиря карда ба ҳамон раҳе ки одамраҳ аст, ҳамонҷа дар ҳамон шабона танҳо гиря карда пойлуч мерафт ки он вақт ҳаво хеле сар буд, борон, вақти борону намӣ буд. бисёр ҳодисаҳо шудагӣ. аз шумо ҳамроҳ намешед ба он воқеа ҳодисаҳо? Не. бисёр мастонро дидагем ки ҳар гап мегуфтам, ба мо ҳақорат мекардам ҳеҷ бе ҳеҷ. ҳол дар масъалаи дашном кардани нафарои нӯшида гуфтед, яъне майнӯшҳо. агар ба синну сол нигоҳ кунед, болотар гуфтед, вале бозам рӯшанӣ меандохтед ки нисбати касбу кори шумо ва меҳнати шумо кадом синну сол бештар беэътиноӣ зоҳир мекунад?
агар фикр бинем ҳама сину сол ҳастанд бисёртар ҳамон ҷавоно ҳастанд. Калонсоло камтаранд? Калонсоло ҳастанд ки гуфти шумо нисбати кори мо беэътиноӣ мекунанд ҳастанд боз қадр мекунанд. Масалан қадр карданашон чӣ гуна аст? Чӣ хел қадрдонӣ мекунанд? мана масалан дар нақлиёт вақте ки мо савор мешавем дар маршруткаҳо дар автобусҳо онҳо ҷавоно мехезанд калонсоло ҳам мехезанд баъд мегӯянд раҳмати калон шумо бисёр кори вазбин кори шумо аст дар шабона мебароед мерӯбед хеле гапҳо мегӯянд мо хеле хурсанд мешавем. чаро бештар дар ҳамин касбу кори шумо ки корои сахти ҷисмонӣ аст ва худатон ҳамина гуфта истодаед бештар модаро ва модарои миёнсол ва онҳое ки аз сину солашон боло аст ҷалб мешаванд ҷавонон хеле каманд? ба фикри ман ҷавонҳо хеле бисёрашон ба дигар корҳо вазифаҳо кор мекунанд мехонанд баъд ки модарон ки аз маҷбурӣ дар хонашон ки писарошон ҳама ба Русия рафтанд хона ки ягон маоши хуб надоранд ва маҷбур мешаванд хеле кор мекунанд занон. яъне ино ҳам аз маҷбурианд? бале. дар миёни ҳамкорову ҳамкасбои шумо дар миёни нафаре ки ба ободкорию кӯчаробӣ машғуланд нафаре ки миёнсоланд ва пиронсоланд ё ҷавонон бархурди наслҳо ҳаст? ягон баҳсҳо, конфликтҳо, ихтилофи назарҳо дар сину солҳо ҳаст ё не? нисбати чӣ? масалан як гӯшаро мегирем мегӯянд шумо инҷаро баъд ҷавоно кунанд инҷаро пиро кунанд ва баҳс ҳам хел ба миён биёяд. ҳастанд мо дар як бригада кор мекунем бисёртар мо ҷавоно ҳастанд аз то 40-45 сола мо бисёртар кор мекунем заное ки аз 50 болоянд онҳо камтар кор мекунанд мо онҳоро ҳурмат мекунем намемонем хеле кор кардан хеле бисёрашон хеле камтар кор мекунанд. яъне якдигарфаҳмӣ аз баҳс нест? бале мешавад хеле баҳсам мешавад. баҳсам мешавад ки шумо кампиро кор накардестен маош мегирен? хеле мешавад. хуб ба онҳое ки заҳмати шуморо нодида мегиранд чӣ гуфтаниед? гуфтаниам ки қадр кунанд кори моро мо ҳам бисёр ба мо душвор аст аз соати 2-3 шаб аз хоби ширин хестан хеле душвор аст ҳар шаб меравем ҳар кас минтақаи худашро мерӯбад барои ҳамин қадр кунанд ба тозагӣ риоя кунанд масалан ҳар як чизе ки мехӯранд аз он партов мебарояд дар ҳамин ҷои партовгоҳ партоянд хоҳиш мекунам аз ҳамин сокинони шаҳр. дар як шабона рӯз чанд соат хоб меравед? аз 9-10 шаб хоб меравем то аз 10 шаб то ҳамин соати 2:30 мехезем бо 10-11-12-1-2 яъне ҳамагӣ 4-5 соат хоб меравед дар як шабона рӯз? бале хоб меравем бо соати 3 ба кор мебароем то соати 5-5:30 боз мебиёем. бо хоб меравем рӯзона ҳам хоб меравем? камтар хеле истироҳат мекунем бо соати 8 дар ҷои кор дар басти дуюм кор мебароем. ба ҷавондухтароне ки ҳоло ин суҳбати моро мебинанд ё мешунаванд чӣ маслиҳат доред? маслиҳат метиҳам ки вақте ки мактаби миёнаро хатм мекунанд ба худ ягон касби хубро интихоб кунанд ки дар зиндагӣ азоб накашанд. манам масалан ман ихтисос дорам то ҳоло ман намехоҳам хеле ба ихтисоси худам кор кунам барое ки хеле маош кам аст мехоҳам ягон касби хубро интихоб кунанд ки дар зиндагӣ азоб накашанд хонанд масалан ягон касби хубро интихоб кунанд. саломат бошед ва охир сухан агар чизе гуфтан мехоҳед? мехоҳам гӯям ки ба ҷавоно ҳурмат кунанд якдигариро калонсолонро дар роҳҳо хеле ба тозагӣ риоя кунанд.
دوستان عزیز، این نشر نوبتی فصل دومی پادکست ما را بشنو بود که از جانب ژورنالیستان زیرا مدیا برای شما آماده و پیشنهاد شد. در نشرهای من بعد نیز ما اوید به مشکلات نسل‌ها خواهیم گفت و با متخصصان ساحات گوناگون صحبت انجام میدیم و راه‌های حل این پرابلم‌ها را یک جای میگوییم و پیدا میکنیم. فراموش نکنید که هر هفته روزهای پنجشنبه پادکست‌های ما را در پلتفرم‌های زیرا مدیا در یوتیوب، فیسبوک، اینستاگرام و تلگرام پهن میشود تماشا کنید. ما انتظار فکر و عقیده های شما هستیم. من با شما دلیر ماملی و خواهش میکنم که همیشه با کار و زحمت مادران فرشته خویمان در کوچه ها مهربان باشیم و در کوچه و پس کوچه و تنگ کوچه ها پرتو نپرتویم. همین خیلی نه جون؟ بله. پدرود تا درودهای دیگر.